Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, аллакай имшаб турнири UFC 264 баргузор мегардад, ки дар муҳорибаи асосии турнир сеюм муҳориба байни Конор Макгрегор ва Дастин Порье баргузор мегардад. Ва дар ин навор мо ба шумо маълумот медиҳем, ки дар куҷо шумо метавонед ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. аз шумо бошад дар канал обуна шавед ва дар ин навор лайк монед. Инак турнири имшабаи UFC 264 ваъда медиҳад, ки яке аз турнирҳои калонтарин ва машҳуртарини сол шавад. дар муҳорибаи асосии турнир сеюм муҳориба байни Конор Макгрегор ва Дастин Порье баргузор мегардад. айни замон ҳисоб байни онҳо 1-1 аст ва акнун ин муҳориба дар қувваозмоии онҳо нуқта хоҳад монд. Конор дар вақти пресс-конференсия гуфт, ки Порьеро ба нокаут рой мекунад. ӯ ҳатто гуфт, ки Дастинро дар қафас мекушад. а Дастин бошад гуфт, ки ин ҳама танҳо лақлақи зиёдатӣ аст ва ӯ боз Конорро манъ мекунад. ба фикри худи шумо дӯстон, дар ин муҳориба кӣ ва чӣ гуна ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависен ва баъди муҳориба мебинем, ки кадоме аз шумо ҷавоби дуруст додааст. ҳамчунин дар ин турнир яке аз ситораҳои нави UFC Шон Омели муҳориба хоҳад гузаронд ва боз муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни Стивен Томпсон ва Гилберт Бёрнс баргузор мегардад. умуман дӯстон, турнир яке аз турнирҳои беҳтарин хоҳад шуд ва акнун саволи аз ҳама муҳим, ки ҳамаи мо шумо интизорем, кай, дар куҷо ва соати чанд ин турнирро тамошо карда мешавад. турнири UFC 264 имшаб, яъне шаби 11 июл аз соати 1:30 ба вақти Москва ва 3:30 ба вақти душанбе сар мешавад. а муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти душанбе сар мешавад. варианти якум, пахши мустақими турнирро бепул дар телеканали РЕН-ТВ тамошо карда мешавад. аммо бояд қайд кард, ки РЕН-ТВ танҳо 2 ё 3 муҳорибаи асосии турнирро нишон медиҳад. ва шахсоне, ки танҳо муҳорибаи Конор ва Порьеро тамошо кардан мехоҳанд, метавонед дар телеканали РЕН-ТВ тамошо кунед. пахши мустақим дар телеканали РЕН-ТВ аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти душанбе сар мешавад. а дуюм вариант бошад ин телеграм канали мо, яъне телеграм канали Паҳлавон. мо каме дертар ссилкаи пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали худ мегузорем ва шумо метавонед ба ҳамун ссилка даромада ҳамаи муҳорибаҳои ин турнирро дар пахши мустақим тамошо кунед. ссилкаи телеграм канали Паҳлавон дар якум комментария закрибит шуда. то боздид, хонаободу сарбаланд бошед.